ассалому алейкум, мухлисони ман, шумо дуруст меёна аз ҳамаи котон сиҳат саломат мекунед. пошоҷонои худам шумо чӣ хел аҷоибот ҳамотона ёд кардам. Шумо дуруст меёна нағзми сиҳат саломат ҳейтоми ҳозир вай звонит шуд манба якта духтаракам занг задам, нашинохтам, реально нашинохтам. холаҷон ин ман бирано гуфтам ҳа тинҷӣ мегӯям мехоҳи нони гарм пухтаму ҳамона вай такси кади мефисонам. гуфтам вай буваҷон ман як дута месета мегӯям вай 8 фисонданди келин пошоҷонои худам инабентон нонои хушрӯя вообще инабентон духтаро бираноҷон келин пошоҷони худам раҳматои калон барака ёвид илоҳим. илоҳим ҳамеша хонатон пур аз нозу неъмат бошад, дастакатон дарда набинад, хоки гиритон зар шавад, хонатон ҳамеша сери пурӣ бошад, в дастатки зиндагӣ кунитон. Мошалло беҳтарин нони танӯрин духтаро инабентон. Спасибо.